салом дӯстони бараҳ дуру бадӣ наздикам. Ростӣ намедонам ки бо ин мусовӣ шуморо табрик кунам ё изҳори ҳамдардӣ. Охир баъди ПСЖ ба назарам мусовӣ бо Кадис ҳам муваффақияти бузург аст. Барселона ба ин бозӣ албатта бо таби гирифта омад, ҳарчанд ки Куман қабл аз ин бозӣ гуфт ки барои мо ҳанӯз Лигаи Чемпионҳо тамом нашудааст. Албатта ӯ дурӯғ намегӯяд. Охир он 10 март барояшон ба анҷом мерасад ва худо ин дафъа аз болои Мбаппе Барсаро дар паноҳаш нигоҳ дорад. Ҳама ин албатта дертар, аммо то ин Барсаро мебоист чанд бозӣ дар доираи Ла Лига баргузор кунад ки якеаш бо ҳамин Кадис буд. Кадисе ки дар даври пешин Барселонаро мағлуб карда буд. Ҳозир мо дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, аллакай рӯзи 24 феврал Барса дар доираи Ла Лига дар майдони Камп-Ноу Элчеро пешвоз мегирад. Агар дар ин бозӣ дастаи каталонӣ ғолиб наояд, то дар пеш ғолиб омадани шогирдони Куман хело душвор хоҳад шуд. Зеро баъди Элче Барса ду бозӣ пайҳам бо Севилья дорад. Яктоаш дар доираи Ла Лига, дигараш бозии ҷавобӣ дар Кубоки Испания. Баъди ин бошад дар Лигаи Чемпионҳо бо ПСЖ. Шумо дӯстон чӣ фикр доред? Дар ин 4 бозӣ Барселона дар чанд тоаш ғалаба мекунад? Дӯстони мо аз XB дар бозӣ бо Элче ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад, аммо ман 3000 рубл дар он ставка мемонам ки дар якум тайм Барса ҳадди ақал 2 гол мезанад бо коэффициенти 1.9. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва агар ба ссилка комментария БУДА дароед, то дӯстони мо барои ҳар як иштирокчони нав бо промокоди BARSATG дар аввалин ставкаи кардагиатон $100 бонус медиҳад. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Куман ки вақтои охир курсияш дар Барселона сахт меҷунбад, бар муқобили Кадис чунин ҳаятро гузошт. Марк-Андре Тер Штеген дар чаҳорчӯба, ЛАНГЛЕ, Жорди Алба, Дес ва Пике дар хатти дифоъ, Де Йонг, Бускетс ва Педри дар минтақаи такягӯӣ ва Месси бо Усман Дембеле ва Гризман сегонаи ҳуҷумро ташкил карданд. Пеш аз он ки дар бораи голи Месси бигӯем, як нуқтаро бояд зикр кунем ки ӯ имшаб бо пироҳани Барса бозии 506-уми худро гузаронида дар ин мусобиқа хавиро гузашт ва ҳам Кадис дастаи 89 шуд ки бозингари аргентинӣ дар ҳаёти Барселона ба дарвозааш гол задааст. Гуфти бобои ғулом ба назарам дигар ягон рекорде дар дунё намон ки ҳамин мардак зада бошад. Барселона чун ҳамешагӣ хуб оғоз кард ва дар саргаи кор албатта Месси меистод ки бо як нигоҳ ба ҷонканияш бовар нокарданист ки ӯ на ин ки ба ПСЖ балки ҳамун манораи Эйфели Парижро тамошо равад. Ҳарчанд ки президенти ПСЖ Ал-Хилайфӣ дирӯз бо як изҳороти худ Мессиро ба Париж бурд. Хуб бало ба паси гуфтаҳои шайхи пулдор, биёед бинем ки баъд чӣ шуд. То ним соати бозӣ на ҷонкании Месси ва на кӯшишҳои Дембелеу Гризман Барсаро фоида накард. Ана баъди гузашти 32 дақиқа бозингарони Кадис дар дохили ҷаримагоҳ муқобили Педри қоидаро вайрон карданд ва чун ҳамешагӣ Месси тӯбро ба нуқтаи пеналти шинонд. Он тарафаш гуфти Иван Петрович дела техники. То охири қисмати якум гӯё дар майдон як даста буд. Назорати тӯб гол 90/10 мешуд. Тер Штеген он қадар бекор буд ки ҳатто хонаашон мерафт мешуд. Ана ба ҳамин минвол қисмати якум тамом шуд. Қисмати дуюм аз якум қариб фарқе надошт, аммо чӣ чизе ҳамин Кумани бечораро ташвиш медод ки асабӣ буд. Беҳуда намегӯянд ки ҳамин ҳисоби 1-0 лағжона кард. Шояд ҳамин ҳисоб ӯро ташвиш медод. Барои ҷони тоза ҷорӣ кардан ба бозии даста Куман Пьянич ва Брейтедро нахуст ба майдон овард, аммо гуфти якай пирназар Кули Омин бадтар шуд ки беҳтар не. Шояд инро пайхас кард ки боз Пуш ва Тринкав ва Мингесро ҳам аз рӯи мавқеъ вориди майдон кард. Реки дар ҳақиқат бозии Барсаро тезонид ва ин буд ки чанд ҳолати голзаниро каталониҳо дар назди ҷаримагоҳи ҳариф ба миён оварданд, аммо на зиёда аз ин. Ман ба иззати нафси мухлисони ЛАНГЛЕ расиданӣ нестам, аммо ҳамин бача ҳеҷ футболист нашуд ки нашуда. Ҳозир мегӯям барои чӣ. То охири бозӣ дақиқаҳои бешумор монда Кадис кайҳо ба бохт розӣ шуда буд ва таваккал карда як тӯби гуфти қурбонманди бачаи бобои Ҷалил ҳавоиро ба ҷаримагоҳи Барса партофт. ЛАНГЛЕ ба пои Сабрина чунон сахт зад ки овозаш аз Хабаровски Россия шунида шуд ва рефер ба нуқтаи пеналти ишора кард. Фернандес мисли Месси бехато буд. 2 дақиқаи вақти асосӣ ва 5 дақиқаи вақти илова кардаи Муньера низ Барселонаро фоида накард ва ин бозӣ ҳисоби 1-1 анҷом шуду пушти худ як машар суолро гузошт ки мебояд Роналд Куман ба он ҷавоб гӯяд. Аммо суоли аслӣ ва усулӣ ин аст ки худи ӯ бо чунин бозигузорӣ ва тактикаву стратегияи дошта Барсаро то куҷо мебарад. Охир дар пушти ин мусовӣ рӯшан гашт ки Куман баъди бохти ҳангуф аз ПСЖ Барселонаро аз лиҳози психӣ омода карда натавонист, ҳарчанд ки барои ин одамони алоҳида низ ҳастанд, яъне
вале ӯ ба қавли мотиватори хуб нест. Баъди бозӣ бошад Куман гуфт ки бачаҳоро гунаҳгор намекунад, аммо барои ман ин мусовӣ аз бохти ПСЖ дардноктар аст. Ва ҳам суоле ин аст ки Месси то куҷо бо ин бачаҳои навкор ки як хилоаш гӯё тӯбро аввалин бор дида бошанд дигар хоҳиши бозӣ кардан дорад ё на? Даст болои сина монда бигӯяд ки нисфи ҳамин даста оё сазовори бо Месси бозӣ кардан ҳастанд ё не? Ё доред гуфтаҳои Роналдоро ки гуфта буд баъзан бозингарони Реал ҳамтои ӯ буда наметавонанд. Месси ҳанӯз ин суханҳоро ба худ эб надидааст, аммо бе ин ҳам ҳамааш дигар рӯшан аст. Агар ҳамин бегоҳ ки ба ПСЖ равад ҳақ дорад. Барселонаро бошад тақвими мушкили бозиҳо дар пешанд. Севиля дар чемпионат ва Кубоки Испания ва ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо. Бо ин бозие ки бо Кадис кард дигар гуфти ӯ мардак таваккал ба зоти пок, ҳарчанд бояд иқрор шуд ки Барселона лоиқи мусовӣ набуд. Беҳтарин бозингари бозӣ бошад ин маротиба на Месси ки гол зад, балки кипери Кадис ладесма шуд. Охир чаро нашавад, бечора дар тӯли 97 дақиқаи бозӣ ягон сония бекор набуд. Барселона бошад баъди мусовӣ бо 47 имтиёз дар зинаи сеюм монд, аммо Севиля бозии худро имшаб мегузаранд ва дар сурати пирӯзӣ Барселонаро мегузарад. Дар ҳар маврид дӯстон, Барсаро дӯст доред, зеро даста лоиқ ба дӯстдорист. Ва дар канали мо обуна шуда зангулачаро зер кунед ки аз видеои нави мо қафо намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.